олим ғафурови 28 сола соати 6 субҳ ба назди сандуқи райдиҳӣ ҳозир шуд. ӯ аз аввалин нафароне буд, ки барои ширкат дар интихобот ба қитъаи райдиҳӣ рақами 10 ноҳияи Фирдавсии Душанбе омад. ӯ мегӯяд аз барномаҳои пеш аз интихоботӣ номзадҳо огоҳӣ надорад, аммо умедвор аст нафаре интихоб мешавад, ки ба ҳалли мушкилиҳояшон расидагӣ намояд. Ман сари барвақт мехӯдам, ҳар сари кор мекунам. Барвақттар омадам, овоз додам, ки борамад кором шавад. дар баробари олим дар ин қитъаи райдиҳӣ 12 нафари дигар дар назди сандуқҳои райдиҳӣ ҳозир шуданд. ин дар ҳолест, ки аҳолии қобили рай дар ин қитъа беш аз 1900 нафарро ташкил медиҳад. қитъаҳои райдиҳӣ ба мусиқии интихобкунандагонро пешвоз мегирифтанд. дар саҳни ҳавлии баъзе марказҳои райдиҳӣ куртаҳои чакану кулчақандҳо ба назар мерасид. афроде, ки бори нахуст ба райдиҳӣ меомаданд, ба онҳо гул тақдим мешуд. мухтор ҳалимови 77 сола мехоҳад афроде ғолиб шавад, ки аз аҳволи камизоатон хабар гирад. ӯ барои ширкат дар интихобот ба қитъаи райдиҳӣ рақами 12 Душанбе омад. ҳамсараш бемор ва 8 узви хонаводааш дар муҳоҷирати корӣ ҳастанд. агар дохил мешавад, ёрдам чи халқ боша, халқа нигоҳ кунад, ҳар як мисол камбағалро нигоҳ кунад, фаҳмам камбағалай бечораҳай 8 нафар муроҷиати меҳнатӣ оилаи мо духтароман набираҳоман ба номи киё ки овоз леноз шуд? ба номи худам оилаам. Оилатон? Оилаами аз ҷойгаи касал ховай. як соати аввал дар бархе аз қитъаҳои овоздиҳӣ ҳузури сокинон назди сандуқҳои райдиҳӣ камранг менамуд. масъулони қитъаҳои райдиҳӣ дар Душанбе гуфтанд, умедворанд дар соатҳои баъдӣ ҳузури интихобкунандагон афзоиш меёбад. имрӯз ки рӯзи истироҳат аст, барои сокинон ид аст ва ман фикр мекунам, ки пас аз чанде сафи интихобкунандагон зиёдтар мешавад. дар ин қитъаи райдиҳӣ, ки 1101 сокини қобили рай дорад, то соати наздики 8 65 нафар овоз доданд. Райдиҳӣ дар интихоботи Вакилони Маҷлиси Олӣ соати 6 субҳи якшанбе 1 март шурӯъ шуд ва то соати 8 шом ба вақти Душанбе идома мекунад. 238 нафар барои 63 курсии Маҷлиси намояндагон рақобат доранд. Ба ғайр аз ҳизби сотсиал-демократ, дигар аҳзобе, ки дар интихобот ширкат мекунанд, тарафдори ҳукумат гуфта мешаванд ва ё барномаҳои шабеҳ ба барномаҳои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон доранд. Алишер Зарифӣ, Таҳмина Акимова, Радиои Озодии Душанбе.